ҷашни наврӯзи фаррухпай муборак бошад. ҳамватанони азиз, таҷлили бошукӯҳу дастҷамъонаи наврӯз ҳамаи моро ба он ҳидоят месозад, ки ба хотири боз ҳам ободу зебо гардонидани ҳар як гӯшаи ватани биштосоямон ҳар чӣ бештар заҳмат кашем ва бо сарҷамъию муттаҳидӣ аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ истиқбол намоем. дар масири таърих халқи тоҷик наврӯзро чун як унсури ҳувиятсози фарҳанги миллии худ ҳифз намуд. хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистони азиз ҷашни наврӯзи Оламафрӯз дар ҳамоҳангӣ бо дигар таъбирҳои ҳувиятсоз бо аҳамияттару пуршукӯҳтар мегардад. наврӯзи имсола хоса аст, зеро халқи сарбаланди кишвар имсол 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои шоиста истиқбол менамояд.